боби нуҳум оварда будем, ки пас аз мусофират ёдгору Зубайд рӯзи дигар одамони давлату ду бародари ёдгор Муҳаммадкарим Муҳаммадшариф ва падару Зубайдро даст баста ба маҳкама бурданд. Миршаб аввал ҳарду бародари ёдгорро ба истинтоқ гирифт. Ӯ гуфт: агар пинҳонгоҳи додаратонро нагӯед, ҷумъаи оянда ҳардуятонро лаби сурхо бурда дар пеши назари бозориён аввал устухонҳои дасту пойҳоятонро мешиканам, сипас сар мезанаматон. ҷаноби Миршаб, охир ёдгор бародари мо нест, гуфт Муҳаммад Раҳим. Муҳаммадшариф суханони ӯро тасдиқ кард. Чӣ хел бародарони шумо набудааст? Ба рӯяшон дод зад Миршаб. Давлат якчанд маротиба моро тафтиш кард, изҳор намуд. Муҳаммад Раҳим: инро гуфта будемаш. Он чӣ ки ба давлат гуфта будӣ, ба ман ҳам бигӯ, фармон дод Миршаб. ҳикояи бардуруғи ба хонанда шиносро ба Миршаб нақл кард Муҳаммад Раҳим. куҷо будани он зану мардро напурсидед? Гуфт Миршаб. ҳанӯз фурсати пурсидан наёфта будем, ки онҳо ғайб заданд. ҷаноби Миршаб, гуфт Муҳаммад Раҳим. онҳо чӣ гуна сару либос ва афту андом доштанд? ман кӯё надорам. занҳо гуфтанд, ки зан ба вуҷуди ҳомиладораш ниҳоят зебо буд, мардаш ҳам. дар сар локӣ пешоварӣ, риши кӯтоҳи монанди шаҳриён, дар тан ҷелаки абрастдор, дар по мӯзаи сиёҳ дошт, ки ин гуна пойафзолро аз мардуми мо касе надорад. баъди кӯдакро чӣ кардед? аввал ҳамамон фикр ва маслиҳат кардем, ки кӯдаки ин гуна нохалафонро бурда дар як ғори чуқуре партоем. кошки ҳамин тавр ҳам мекардему дар балои баъдашон намемондем. аммо ҳамсоягон ва хештаборон маслиҳат доданд, ки тарбияташ кунем. модар, ки кӯдаки ширхора дошт, ба ин тифли бесоҳиб ҳам шир дод. хоҳари кенҷакиамон ҳамон кӯдак дар 3 сола гашт, фавтиду ҳамин ёдгор. кошки ин мемурд, зинда монд. дар бачагаш бебоку бесар буд. ҳамсояҳо ҳар рӯз ба сарамон меомаданд, ки ёдгори сархӯрда бачаҳоямонро дашном медиҳад ва мезанад. ба боғҳои ҳамдиягон даромада меваи ангур медуздид. борҳо дошта мезадемаш, гӯштобаш медодем, вале ҳеҷ не ки одам шавад. шумо бародарон медонистед, ки ёдгор бо ёрони восӣ алоқа дорад? аз мурдамонон хабар доштем аз ин кор не ҷаноби Миршаб? ҷавоб доданд бародарон: агар медонистем, ки бо шӯришгарон алоқа дорад, ба куштанаш кӯ рости гап диламон намешуд, лекин аниқ дар хона баста мемондемаш, ки берун набарояд. ӯ медонист, ки додари ҳамхуни шумо нест. аҳли хонадони мо барояш ин сирро пинҳон медоштанд, гуфт Муҳаммадкарим. вале дарвозаи шаҳрро бастан мешаваду таҳони мардумро не. ягон бедаҳане аз таърихи падару модараш нақл кардагист. вақтҳои охир ӯ бо мо муносибати хуб ҳам надошт. писандамон намекард. агарчи дар як ҳавлием, бо мо дар як ҷойгаи хӯрок намехӯрд. бигӯед, ки ҳоло дар куҷост? ҷаноби Миршаб, агар медонистем аз ин қадар азобу уқубат кашиданд, магар намегуфтем, ки ҷонамон халос шавад? гуфт Муҳаммадкарим. дар бораи Зубайд чӣ медонед? ба гумонатон ӯ ҳоло дар куҷост? ҷаноби Миршаб, дар бораи Зубайд ҳамин қадар медонем, ки ӯ дар лаби ғоре, ки ба Кангур наздик аст, кушта шудааст. гуфт Муҳаммадкарим. ҷасадашро сарбазон низ ҳисор омада ба ғори Чилча партофтанд. Миршаб дид, ки аз ин бародарон чизи дигаре гирифта наметавонад. ба хидматгоронаш фаҳмонд, ки ҳардуро бурда дар маҳкама нигоҳ доранд ва падари Зубайдро оваранд. падари Зубайд ҳамин ки аз дарун шуд, Миршаби бераҳму шафқат ба ногӯшаш ду мушташро якҷоя карда ончунон зарба зад, ки мӯйсафеди бечора ба тахтапӯш дароз кашид. Миршаб ҳамоно пояшро, ки мӯзаи пошнабаланди бузкашӣ дошт, ба рӯи синааш мӯйсафед монда ва зарба гуфт: лаънатӣ, агар дар куҷо будани писаратро нагӯӣ, ана ҳамин тавр зада устухонаятро шикаста, пас он мекушамад. тақсирам, охир одами мурдаро чӣ хел ёфта метавонам? аз ғояти нафастангӣ ба зур овоз баровард Мӯйсафеди ҳалим. дурӯғ мегӯӣ муттаҳам. боз дуғ зад Миршаб. тақсирам, охир худат медонӣ, ки баъди пахш шудани шӯриши писари маро касе дар рӯи замин надидаст. гуфт Мӯйсафед. мегӯянд, ки дар лаби ғори Чилча тир хӯрда ҷон медиҳад. сарбозони ҳисорӣ ба ҳамон ғор бетаг мепартояндаш.
دروغ نگو موسفید بیمون بدون چنون میزنمد که از جویت خسته نمیتوانی. ما در پیش شماییم، تقصیرم این دفعه نترستر گفت موسفید. هر کاری خواهید میتوانید به جا آورید. نه خود من جگربند خود را اگر زنده باشد مرده اعلام کنم. قسم بخور که اندک ملایم شد میشب. تقصیرم از غضب خدا بینصیب باشم که زبید زنده نیست. خیز از جای رفته با آنجا نشین. امر کرد میرشب. موسفید خسته در جای نشان داده میرشب نشست. نخود درباره یادگار هم یگان درک نداشته باشی. باز پرسید میرشب. نه تقصیرم، جواب داد موسفید. از یادگار هم یگان خبر ندارم. برادرانش محمد کریم و محمد شریف میگویند که یادگار برادر آنها نیست. آیا این راست است؟ بله تقصیرم، جواب داد موسفید. آن وقتها ما قریب که در یک حولی میزیستیم. مادرش این نواسل را در خانه اما که من تولد کرده خود به شوهرش گریخته بود. همون شب هممون و تشویش اضطراب آمده بودیم. در شورش اشتراک کردنش را میدونستید یا نه؟ راستی گپ 2 سال باز با قهری بودم. برای چی؟ اون بینصاف یک مردک کلان شده پسری 12 ساله مرا چنان لندکوب کرده بود که 6 ماه کسل شده خواب رفت. دیگر از گپ و سلام علیک موندیم. با چیکار مشغول بودنش را توجه هم نداشتم. میرشب فهمید که از این مردم چیزی گرفته نمیتواند. این مردم کلاد یا پخته‌اند یا درباره یادگار و زبید حقیقتا هم چیزی نمیدانند. به فکر فرو رفت و به تابع آنش فرمود که این را هم بازگشت به محکمه برند.